Видео мешала в формате разница байни демо ва реальный счет. Барои чӣ ба кадом сабаб новичокҳо в основном да демо счет сделка мекунанд, плюсҳои хичона мегиранд ва фикр мекунанд ки хела чиза омӯхтагианд, лекин ошибка мекунанд. Демо счет яъне и бесконечный валютае ки мақсади гап агар ки немҷе лозима 11698 дорум буд шава метавонам бо демо счет партом. А новичокон намефаҳманд тренд чӣ хелияе, васхадяшияе или нисхадяшияе. Наугад медроянд мебинанд инҷа суми калонае о бесо ин ама боло ё ки поён мегиримша тамом уже мақсади гап ки мегзарад сделкам. Ҳам хеле торговаться мекунанд, лекин демо счет барои ира нестае. Демо счет абсолютно барои чие? Барои ёд гирифтани шумо. Яъне дар инҷа мо дорем построение. Построение мода чӣ ёрдам мекунад? Яъне горизонтальная линия мода ёрдам мекунад направленияи локальный поддержка ё ки локальный сопротивление ё ки максимальный сопротивление цена токи ҷора хесаге ҳами точкора мондан ҳамиқа чиза ёрдам мекунад. А линия тренда чира ёд метавад? Линия тренда яъне дани ҳолат да направление графики мо кадом тараф ҳаракат кардесай, поён ё боло ва айрӯи ҳамин график мо бояд основном торговаться кунем. Ва ҳамчунин дар демо счет индикаторҳо ҳастанд. Индикатор и яъне мақсади гап гарантия 100% да ҳеҷ маҳал наметавад. В основном ма часто MACD истифода мебарам, зигзагам аввало истифода мебурдум ва RSI ҳамин индикаторҳоро истифода мебурдум. Мақсади гап и яъне индикатор барои тех анализ кардани моро осон кардан ёрдам метавад. Ва наиболе чӣ хел ки мебинем яташ гузашт яташ сух. А новичокҳо чӣ хеланд? Эхе мегиранд як қопча мечинанд, сум буд мешавад, бо чӣ кор мекунанд? Бо пополнить свой демо счет мекунанд, мегарданд бо айсари нав. Лекин демо счета и хел истифода набаред. Демо счета логично истифода барен айрӯи предназначения. Например, мо $1500 дорем, бояд мо $1500 ки ҳами ҳозираш мондагиеко ами $1500 1% сделка кунем. Значит 1% $1500 мо чанд мешавад? $15 $15 уже 1% иҷада 1500 538 барои ами 1% ша бояд мо истифода барем як сделкада. А в случае ки се сделкаи мо нагузашт, мо бояд чикор кунем? Корро бас кунем. Нигоҳ кунед. Агар ки 15 нагузашт, баъди 15 30 мемонем, баъди 30 60 мемонем. Значит 60 мо нагузашт, бояд корро бас кунем, барем айпай зиндагимо мошем. Дальчи ба сари холикатӣ будроем. И яъне маъное ки ҳами эмоцияда шутоби шумо дода нашавен и ҳами чиза контрол кардан шавад. Дар трейдинг се правилаи основное. Якум дараҷа риск, дим дараҷа money management, сеюм дараҷа time money management. Time money management гуфта чира дар назар доранд умуман. Например, дар як рӯз шумо чанд соати холӣ доред ва чанд қадар вақт ҷудо карда метавонед дар сфераи ҳамин коритон, яъне трейдингда. И маънои оро надорад ки например шумо дар як рӯз 8 соат вақти холӣ дошта бошед, бояд 8 соат шумо бидроед сделка кунед. Не, бародаро. Бояд мо тщательно анализмона гузаронда, хотя би знание минимализма бигирем, технически базовый анализ, яъне тренд кадом направление мерафтестай ва дар киҷо ба каво иштаге, дар киҷо пробой иштаге, ҳамин чизҳоро изучат кунем. Ва в основном барои чӣ демора и хеле истифода мебарем? Барои ки пули хито нестае. Ва агар ки одаме ки логично ҳамира истифода мебара, яъне тарси вай дар реальный счет гум мешавад. Мақсади гап вақте ки ты тарс дорӣ, тарси ты ҳамавақт қатитае. А вақте ки ты демо счета как собственный сум принимать кардӣ, изучат мекунӣ. Во-первых, валютаҳоро ёд мегирӣ. Агар ки як қафои сигнал кор кардаста бошӣ, медроӣ валютат мегӯянд, например AED ценяе медроӣ. Криптовалютаро ёд мегирӣ. Агар парои бигӯянд криптовалютада сделка мекунем, криптовалюта медроӣ. Сирьевые товариро ёд мегирӣ. Агар бигӯянд ки сирьевые товари фалон, например аксия Silver OTE, сирьевые товари Silver OTS ё ки аксия медроӣ, мегӯянд аксия American Express, Intel OTS, McDonald's OTS, та ҳамиро зуд ёфта сделка мекунӣ ва қафо намемонӣ ай дигар одамо. Ва чӣ хеле ки мебинем демо счети ма 20000 шуд. Ин маънои оре надорад ки мақсади гап ки ма тамом уже корро метавонам туда-сюда. И хеле не. Шумо пасараса кунед демо счетона чанд бор сливат кардагиен ва дар кадом ҳолат ай шумо получатса кардесай. Рафтем камтарак анаки маълумот нашоти вайтон мефаҳмонам. Номишие инаи линияҳои трендо.
чтобы ҳамада понят шавад. Ауде кат медроем. Чихеле ки мо мебинем да ауде кади мо нисходящий трен рафтисе дани ҳолат, дани локатсияда ва ҳамчунин мо дар инҷа бояд локальни поддержкамона монем ва максималкае ки ценаи мо то куҷора фуромадагӣ буд. Ценаи мо то ҳамҷоя фуромадагӣ буд ва чихеле ки мебинем перед последни свеча тен додиса. Яъне тен барои чӣ мешавад? Тен слабост направлениеро нишон медиҳад. Тен агар ай боло поён шавад, значит рафтани ҳами свеча тарафи боло қийтарай. Поён фуромаданаш чиай? Например, бисёртарай, чем ай боло рафтан. Ва чихеле ки мо мебинем па тренду кор кардагие, тарафи поён рафтагие. Ай иҷа диромад поён рафт ва омад қариби хадмон обновид кард ва дар ин калидор чихеле ки мебинем обновид кардагие. Ва мо ҳамира бояд анализ карда сделкаҳое кунем. Дар ҳамин ҳолат ман чӣ кор мекунам? 1 минута ма дидам мерам 5 минута. 5 минутада чихеле ки мебинем якта объёмни свеча буд ва дуюмаш тен шудагия. Ина чихеле ки мебинем ай боло поён ва сеюм свечаи мо ҳаракат кардиста. И пробит кардан метавонад? Метавонад. Барои чӣ пробит кардан метавонад? Барои ки направление нисходящий шуд ва локальни сопротивленияи мо инами точкара течение инами ҳар як свеча 5 минута худо ҳисоб кунед чанд минут мешавад. Течение ҳам қабл минут пробой карда боло рафтагӣ натонист. Яъне ин эҷа пустои зонае. Ҳар як новичок бояд пустои зонара аҳамият диҳад. Дар трейдинг барои чӣ нисходящий ва восходящий тренд мешавад? Барои чӣ ки дар уҷа ҳам покупател ҳастай, ҳам продавец ҳастай. А барои чӣ боковой тренд мешавад? Боковой тренд яъне ду қувва баробар мешавад. фаҳмо? Ёш ай поён мехаранд, боло мераванд мефурӯшанд, ва ёш ай боло харида поёнда яъне мефурӯшанд. Дар бинарни опсион мо ягон чӣ намехарем, ягон чӣ намефурӯшем. Мо яъне дар бинарни опсион чӣ кор мекунем? Мо ай рӯи тренд нигоҳ карда направленияи линияда аксия, валютни пара, криптовалютада ай рӯи тренд нигоҳ карда сделкаҳое мекунем ва айҷа фоидаи худмонро ба даст меорем. Чихеле ки мебинем дар ҳамин ҳолат ман метавонам 3 дақиқа болоҳӯй кунам ва ҳозир мефаҳмонам барои чӣ боло имина ман худам гирифтам. Чихеле ки мебинем калидор адкат додагие ай ҳамин точка ва дар иҷа адкат додан вероятност 80% ҳастай. Ва ҳамчунин штоби бо яснитар шава анализи мо чӣ кор мекунем? Мерем таймфренди 10 минутаро мебинем ва дар кадом ситуатсия ҳастай. Чихеле ки мебинем ман максимум будам, лекин ценаи мо то анами линияра фуромадагие. Ҳозир майра красни мо мекунам, штоби шумода понят мебошад ва 1 минута да медорам. Чихеле ки мебинем ҳоли инаи чизи мо инаи калидор дай ва дани ҳолат сделкаи мо дар иҷа рафтистай. Ин метавонад пробой карда то инаи хати сирха омада метавонад ва ҳамчунин бояд задержка бишавад. Резки пробой бишавад иҷада объём дар корай. Барои пробой кардани ҳамин линия объём яъне дар корай. Бетен бояд ҳамхеле раз навсегда бага буфуроя калидормон. Дар ҳолате ки например анализи шумо камтарак туғри намегирад бародаро ё ки вақти шумо намераса, ҳеҷ маҳал бори рынок накунед. Ҳама вақт ба старатса кунед перекритияда бидроед, якум убиткатона покриват кунед. Дар трейдинг пули осон нест. Ира ман постоянно мегуфтам, бо ина бо такрортон мекунам. Дар иҷа понимание ақли одам кор мекунад ва дар кадом эмоция ҳамчунин шумо медроед иҷа торговаться кардан. Яъне агар эмоцияи шумо кӯтоҳ боша, яъне кӯтоҳ аки чӣ хеле бигем, мақсади гап инами бе эмоцияе ку ягон кас сарта вайрон кардагӣ нестай, ягон кас ягон кори гад кардагӣ нестай. Мақсади гап ҳамин настроения 100%. Ана ҳолада будро торговаться ки ман бовар дорам плюсота мегирӣ. А вақте ки камтарак ягон кас тара мишаҳад мекунад, дар ин ҳолатҳо, дар ин ситуатсияҳо вообще абсолютно ту метавонӣ надрои дар идран торговаться накунӣ. Лучи кор зиндагии худта бикун, уж хубтара ва кайке ки асабот ором мешавад, метавонӣ будрои торговаться кунӣ. Дар иҷа мо 3 дақиқа кушодаем. Чихеле ки мебинем свечаи мо яъне перепуриши инаи свечаи пешингинара дидем пробит кард, яъне инаи локальни точка поддержкаи моро пробит кард ва дар ҳамиҷа ҳозир часпидагие. Ден тен шудеса ай поён тен шудеса ва метавонад и объём шава. Як бора гуфтам ку то ин точкара биёя. Лекин мо ждат мекунем. Оё 38 секунди ман мераса ки барои разворот ай ҳамин точка кардана ё ки не? Барои чӣ ки свечаи 5 минутаро мо чихеле ки мебинем 1 минута 10 секунд мондагие ва дар ин ҳолат S5 ва ҳама вақт нигоҳ кунед S5 яъне ин пунктҳои ҳамин сделкаи шумо бо яснитар мешавад. Дар ҳамин ситуатсия ман чӣ кор мекунам? Вақте ки ина
вақте ма кам шуд, ма таймфрейм ма кам мекунам, 1 минут ҳамин сделкаро боло медорам. Барои чӣ? Барои чӣ ки болоӣ буд анализи ма. Правильно? Ки яъне ман гуфтам ки прогнози ма буд ки ай ҳамун точка обратный разворот куҷо мешавад? Тарафи боло мешавад. Ина якум сделкаи ма дар ҷои разницаи яккатӣ гузашт ва айҷа бо ду лагон нигаҳ гирифтам ма тарафи боло. Барои ҳамин вақте шумо як чиро анализ мекунед, и хеле вай нашед, номуше да дила се дила нашед. А одамое ки да демо шод торговаться мекунанд, вақте реальни шод меояд, конечно қиншон меғалтад. Ба кадом сабаб? Ба сабабе ки дар оҷа ай воздух шумо сделка мекунед. Фаҳмо? А вақте ки шумо реальни воспринимат мекунед ранги суми худтон ва пастаратса мекунед ки ҳам демо шода, например, ай $1000 ку ман хезонда метавонам то $10,000 ё ин ки не. Ва вақте ки шумо худтонро омӯхта кардем дар демо шод ки ам хеле дурға сделка кардем, баъд конечно реалӣ медороед сумута сливат мекунед. Ва чӣ хеле ки мебинем разницаи 119 пунктати ду сделкаи дигаи моро гузашт. Ва барои ҳамин ҳама вақт чӣ кор мекунем мо? Ҳама вақт медороем параи дар коримонам мековем, меовем ва сделка мекунем. Имрӯз якшанбе фақат барои ОТС. Ва ин ҷа да мебинем боковое направление, яъне накопление шудаги боковик. Правильно? Анака дар ин точка мо бояд чиша нигоҳ кунем. Шумо савол метед. Правильно? Мо локальни сопротивление, яъне цена ки ҷоро пробития касатса кардагӣ буд мондем ва максималкаи ҳамин калидори 1 минутаро мондем. Оли мо таймфрейми 5 минутаро дидагӣ нестем, яъне ин ҷоро дидагӣ нестем ки чӣ гап чап шудагӣ. Ва дар ин ситуатсия мо чӣ кор мекунем? Одамо савол метавонанд ки ака мо тена бигирем ба назар ё не? Конечно бояд ҳар яктаи шумо тена ба назар бигирем ки в случае дигари свеча, агар ки озмоиш монда нишон метавонам, дай на 3 дақиқа поёнаш мегирам. В случае агар ин айҷа объёмни свеча шуд, объёмш штяги бадай. В случае агар дигари свеча пастаратса кунад биёя, инаи объёми тени бадагии предпоследниша, яъне обновит кардан дар ин калидора вақти шумо дар ин ситуатсия намераса. Барои ҳамин шумо бояд пункти ҳамира хатия азначат кунед. Дар ин ҷа разницаи 5 пункта. Яъне мо пункта ай куҷо мефаҳмем? Пункта мо мефаҳмем ай инами калидор. Ин ҷа сабзакора дидесен? На. Ҳозира мо камтар пеш кунам. Ин ҷа нависаги 93405. ин ҷа да 93483. Анака разницаи ҳамин пункт чанд қадара шумо худтон бигӯед. Пас почти 78 пунктаи ин ҷа разница. Ва ҳамин метавонад вақте ки шумо сделкаи кунед, яъне вақти сумо нараса. Ва ҳамин тоҷик мардуми мо единствени трейдере ҳастам ки ягон бор ай кора сар кардагӣ бовонаи тренд кардагӣ нестам, бовонаи рынок кардагӣ нестам ва хеле чиз часта шумо мебинед дар аудиторияи тоҷик. Барои ҳамон пастаратса кунед ки ақлтона кор фармонед, яъне бинед ки чанд пункта шумо пропускат карда даромадестен. Оё ҳамон пункта обновит карда обратный разворот мекунад ё ки намекунад, ё ки вообще-то пробит мекунад, мерава боло, яъне то ин ҷара. Ва ай рӯи ҳамин мо анализмон куҷо буд? Поёнӣ буд. Чӣ хеле ки мебинем анализи ма разворот дод ва обратный объёмш куҷо шуд? Тарафи боло, яъне инаи пункта обновит кардан омад. Чӣ хеле ки ман шуморо гуфтам ку пунктҳоро аҳамият медиҳем. Дар ин ситуатсия ман чӣ кор мекунам? Ягон кор намекунам. Ҳамин параро ман ждат мекунам оё будшавии ҳамин свеча дар кадом калидор буд мешавад. Баъд ман перекритияи худма мақсади гап месозам. Ай хе не ки пешакӣ о бески эмоцияда бурам айҷа гирифтагим, бески бо айҷаш будорам, бо айҷаш будорам. Не, хеле кардан дар кор нест абсолютно. Ва пастаратса кунед ки дар як рӯзе ки полноценно торговлӣ мекунед, $100 депозит дошта бошед, $10 толка истифода бурда метавонед. Тамом. И яъне дар як рӯз, общий як рӯз да. И хеле не ки дар як рӯз бояд ҳамун $100 ки дар аккаунта дорӣ, бояд ҳамун $100 ё ки нол кунӣ, ё ки бардорӣ. И хеле гап чап нест дар ин дуран. Барои ҳамон ҳар каса дар ин дуран аҳамият надиҳем. Пули осон ма в начале фақат мегуфтам нестай ва дар концарам мегӯм нестай ва ҳозир бисёр трейдерҳо уже исправит шудастанд. Мақсади гап мегаҳамтон, мерасонамтон ҳамин чизҳоро. Ва чӣ хеле ки мебинем 20 секунди вақти ман мондагӣ ва 19 секунди свеча. Яъне свеча дар ки ҷое буд мешавад, сделкаи марам дар ҳамон ҷа буд мешавад. Яъне свеча дар ин калидор буд ки шуд, значит ин сделкаи ма ба минус ба анҷом мерасад. Ба сабаби чӣ ба минус ба анҷом мерасад? Ба сабаби ки мар аз шот гирифтан натонистам.
правильно? Иҷада айби май, айби ҳеч кас нест. Ва дар ин ситуатсия ман чӣ кор мекунам? Просто 1 минут тарафи поён метавонам ҳамин сделкамда, лекин 1 баробар зиёд карда, ягм нагузашт, 1 баробар зиёд кардам, яъне ина $1 шумо нагузашт, шумо $2 карден, мондед. Кадом направление анализ кардем? Тарафи поён. Яъне ҳолате ки шумо айхтон боварӣ надошта бошен ки ҳамин поён мефурӯяд ва дудила седила бишен ки бес ман боло мегирам, яке боло мерава, ин маънои ӯро надорад. Свича тарафи боло рафтеса боша, ин маънои ӯро надорад ки дим свичарам тарафи боло мерава. Ҳамин чиза шутоби шумо раз навсикда дар калотон бигирен. Фаҳмо? Иҷа хеле тематика кати кор намекунад. Иҷа этапи уровень кати кор мекунад. Яъне ҳар як пунктша обновид карданда, ликвидатсия, калидор шуданда. Чӣ хеле ки мебинем дар иҷа, яъне ман шуморо гуфтам ки бояд пунктҳоро мо чӣ кунем? Нигоҳ кунем. Ва аз сабабе ки ман худам вақтам нарасид пунктҳоро нигоҳ накардам, 1 минут дига ина сверху гирифтам, киҷо гирифтам? Тарафи поён гирифтам. Ин сделкаи марам ба плюс успешно тамом расид. Ва ҳозир ман дар иҷа ягон восходящий тренд меёбам, ба шуморо бо восходящий тренда нишон медиҳам чӣ хел сделка кардам дар кора. Дар иҷа примерно восходящая, лекин иҷа разворот шудааст. Разворот шудааст. Дар ҳамин точка мо чӣ хел анализ кардан метавонем? Яъне касаняи ҳамин направлениеро ина. Иҷа дар ман 2 дақиқа боло медорам. Камтарак дер кардам. Касаняи направление. Яъне ҳозир ман точкаро мемонам шумода, шутоби шумода яснитар бошава ҳамин калидор. Чӣ хеле ки мебинем, инами линияи моро як бор касатса кард ва инаи ҳолате ки мо дуромадем дуюм бора, ина иҷада дидем сеюм бора. Агар пробой мешуд, пробой поён мешуд. Барои ҳамон вақте ки шумо сделкада медроен, аз ягон чӣ натарсен. Бисёри баъд гап задам ба фикри ман тамом. И яъне восходящий тренд, нисходящий тренд ва боковой тренд. Дар трейдинг се намуди линия вуҷуд дорад. Нархи тарафи болоӣ, тарафи поёнӣ, тарафи баракӣ. Бигем ҳам мешавад. Восходящий, нисходящий, боковой тренд. Ва мо аз рӯи ҳамин линияҳо дида технический анализ гузаронда ва сделкаи худмонро мекушоем. Фаҳмо? Дар бинарный опцион фундаментальный анализ вообще абсолютно чизи нодаркорай. Ячира дар ёдтон бигирен. Иҷа фақат технический анализ кор меояд тамом. Ва свичной анализ. Дига ягон чӣ. Свичной анализ гуфта чира мегӯянд? Бояд мо ҳар як объёми свичаро нигоҳ кунем, дар ҳар як таймфрейм ва сделкаи худмонро бикушоем. Яъне аз 5 секунда сар карда то 10 минутаро метавонед шумо бирен, объёмои свичаро нигоҳ кунед ва бинед ки между расстоянии 1 минута свича хати 5 минута чанд қадар будагие. В случае ина имҷада например боло рафтеса 5 минута 10 минута метавона ҳамин тренд поён боша. ҳозир ман шуморо нишон медиҳам. Ина чӣ хеле ки мебинем поён айден сирхай. Фаҳмо? Инами хеле чизҳоро бояд шумо аҳамият дода кор кунед. Ин сделкаи моро разницаи колоссальный кати ба плюс ба анҷом мераса. Получается ҳозир 10 секунд дигаш монд. Штат мекунем ва ина ма дар пеши худам сделка кардам. Яъне ба реальный счёт ай 16.50 сар кардем. Ва получается сета сделка кардем, общий 6 та кардем. Ай ина 1 2 3 4 5 6 та кардем. Ина 7 монд нагузашт дидем. Яъне чанд таи мо гузашт? 6 таи мо гузашт, 1 таи мо нагузашт ва направление мо киҷо шуд? Тарафи боло шуд. Барои ҳамин ин хай короткий видео ҳамин хел буд барои одамои навичокора. Инструментҳоро обязательно истифода баред. Ман шумода кадом инструментҳоро мақсад совет метавонам худам. Единственный одам худам. Горизонтальнира часто истифода баред. Яъне шумода нишон мета локальный точкара ва линия тренда. Анами ду чиз самый главное. А боковик да единственный вариант шумо метавонед прямоугольника истифода баред. Инаира яъне калидори шуморо нишон медиҳад дар кадом ҳолат инаҷа точка сопротивленияш, иҷа точка поддержкаш ва дар кадом ҳолат ҳамин калидори шуморо пробой карда мерава поён ё боло. Ин пустои зонаро бояд мо ҳар як одам аҳамият бидем. Барои чӣ пустои зона мешавад? Барое ки дар иҷа яъне пул гуфтани гап нестай. Фаҳмо? Боковик дар основном продавецо қатъи харидоро чӣ мекунанд? Муқоиса мекунанд байни якдигарашон. Барои ҳамин цена киҷо мерава поён боло, поён боло, поён боло, то ягон крупный игрок пайдо нашуданд. Яъне дар бинарный опцион мо ягон чӣ намехарем. Бачаҳо бидонед. Единственный вариант дар
сфераи криптовалюта, трейдинг дар ҳамин сфераҳо фақат даги ҷо харида метавонӣ, спотовӣ торговлӣ да харида метавонӣ, монетаи, аксияи любой чизро да спотовӣ торговлӣ харида метавонӣ ӯ чизата. Ва дар бинарни опсион, дар форекс, фьючерси ти ягон чизро намехарӣ ва ягон хел ти алоқамандӣ надорӣ қатъи ӯ чиз. Ти да иҷа анализи хита мегзаронӣ ва направления, прогнози хита метӣ ки, например, ҳаминҷа васхалияши тренд рафтесай, значит чӣ кор мекуна? Айрӯи тренд рафт, як бор разворот шуд, ду бор разворот шуд, значит дар ин точка бояд разворот тарафи боло шавад. Ва ти да ҳаминҷа сделкаи хита вуҷуд мекунӣ ва фиксированӣ прибили хита мегирӣ. Барои ҳамон надеюсь фаҳмиден бисёриёт ва коротки видео гуфтум бикунам запистон ва ина иҷада, например, прямоугольника шумо истифода мебаред. Инами калидорда. Хеле мамнунам шумода. Ина. Ҳам тенош, ҳама чира шумо аҳамият дода метавонед. Аз шумо лайк ва комментарий, агар видео маъқул шуда боша, мақсади гап поддержка кунен, лайк худтон катӣ ва ҳамчунин як чизро дар ёдтон бигирен ки демошот мо бояд правилно истифода барем. Боло, поён, дурӯғ не. Барои чӣ ки демошота ту метавонӣ 1 минута сливат кунӣ ва ҳамчунин мақсад фикр мекунӣ ки ҳозир бо чӣ кор мекунам? Бо демошот пур мекунам, лекин то и вақте ки ти прибил да баромадагӣ дар демошот, ти садҳо ҳазор доллари демошота сливат рафтагӣ наметавонӣ, чанд ҳазороша сливат рафтагӣ. Барои ҳамон пас раца кунем ки демошота правилно истифода барем. Хеле дурӯғу рост истифода бурдан дар кор несте. Фаҳмон локални точкаҳотон ачи хеле ки фаҳмондум мемонен. Агар тен боша ай тен мемонен, агар тен набоша бе тенаш мемонен ва итог ҳамин видео ина 7 сделка кардам дар пеши чашми хитон $348 прибил. Дар паноҳи Аллоҳ бошен. Хитона эҳтиёт кунед.